ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар Икрам буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. тобоби ҷангори вазни ним сабуки UFC Диего Лопес гуфт ки аз муҳориба зидди Брайан Артега чӣ интизор аст. Артега камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо дорад ва ман ҳам камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо дорум. мо ҳардуямон малакаҳои даркорӣ дорем ки тарафҳои сахти якдигарро санҷем агар ки муҳориба дар замин гузарад. ма аниқ фикр мекунам ки дар ин муҳориба мо мефаҳмем ки кадоме аз мо беҳтарин ҷитсари вазни ним сабук аст. фикр мекунам ки кадоме бо нақшаи хуб мебарояд ҳамон ғолиб мешавад. мо ҳардуямон ҳамагӣ 2 ҳафта вақт барои омодагӣ ба муҳориба дорем. 2 ҳафта хеле зуд мегузарад. барои ҳамин ин муҳориба ба ман писанд аст. ма аллакай чанд маротиба гуфтам ки муҳорибаҳои осон намехоҳам. аз ҳама рақибони вазнинро мехоҳам ва Артега яке аз онҳост. ин муҳориба ба ман мотиватсияи сахт мебахшад, гуфтааст Лопес. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Диего Лопес ва Брайан Артега аллакай рӯзи 30 июн дар турнири UFC 303 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Исраил Адесанья дар муҳорибаи Роберт Уиттакер ва Икрам Алискеров прогнози худро дод. муҳорибаи олиҷаноб қадами калон барои Икрам Алискеров. Роберт Уиттакер чемпиони пешина аст. ӯ ҳоло ҳам ҷангвари хуб ва хатарнок аст ва дар ин муҳориба ма Уиттакерро интихоб мекунам. баъди якум раунд Уиттакер суръати муҳорибаро баланд мекунад ва ба Икрам фишор мекунад. фикр мекунам ки аз дуюм раунд оғоз карда ӯ задани Икрамро оғоз мекунад. аммо кӣ медонад, мо ҳоло Алискеровро зидди чунин рақибон дидагӣ нестем. ма танҳо медонам ки чӣ қадар Роберт Уиттакер ҷангвари хуб аст. барои ҳамин ба ғалабаи ӯ боварӣ дорам. фикр мекунам ки дар сеюм ё чорум раунд ӯ бо тариқи нокаут ғалаба ба даст меорад, гуфтааст Адесанья. ногуфта намонад ки муҳорибаи Роберт Уиттакер ва Икрам Алискеров муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад, ки аллакай шаби 22 июн дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. ва дӯстон, шаби гузашта дар ин турнир боз якчанд тағйиротҳо шуд. масалан, дар организми рақиби Шарабулет допинг ёфтанд ва ӯро аз муҳориба гирифта ба Шарабулет рақиби нав доданд. ана дуюм хабар бошад, хабари на он қадар хуб барои мо шумо мухлисони тоҷик аст. Мухаммад Наимовро аз карди асоси ба карди пешакӣ кӯчониданд. сабаб дар чиз ҳозира шуда номаълум. чанд соат пеш Дана Вайт ин кардро дар саҳифаи расмии худ нишон дод ва чӣ гуна ки мебинем акнун муҳорибаи Мухаммад Наимов зидди Филиппе Лима дар карди пешакӣ мегузарад ва панҷум муҳорибаи турнир хоҳад шуд. дар пеш мо шуморо медиаконференсия ва вазнкамкунӣ интизор аст ва агар ки ҳама кор хуб гузарад, кард ҳамин гуна мемонад. лекин агар ягон гап шавад, масалан ягон ҷангвар вазни даркориро карда натавонад ва муҳорибаи ӯ барҳам хӯрад, пас кард боз метавонад ки тағйир ёбад. барои ҳамин дӯстон, дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. дар навори навбатӣ вом мехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.